то ҳол аз моҳи декабри 2018 даромадам кор кардам. То ҳозира уже ина 1 моҳ меша ки гуфтесиян сокращение худашон гуфтанд ки равен мақсад кае ки бо кор шид ҳойтон мегӯен кор ки нашид мисол хайхтон медонен да 1 сол. Якум моҳум ана 70 рӯзи корим буд. Дуюм моҳу ина дальше 80 додагиян. Ина ин моҳ ма 5 рӯза корӣ дорум. 5 рӯза корӣ мисол рӯзи корим 80 400 сомон мисол намерасад. Моҳи аввале ки рафтам дар ҳамон фирмае ки кор мекунам гуфтанд ки примерно 300-400 нафар кор мекардам. баъд оҳиста сокращение кишид таи 80-100 нафари дигар мондагӣ буд. ҳай дар он ёдам мисол шахсое буданд ки маворе мисол муҳоҷири меҳнатӣ депорт шудагӣ. дилам дазадагӣ имина ҳамун муҳоҷирати меҳнатӣ дар шаҳри Русия, барое ки бо беҳадами иминаи тоҷикора бисёр ғам метиҳанд дар уҷа. Бародарман дар шаҳри Русия куштан, мақсад аз дунё гузашт. ба шаҳри бегона рафтан, дар шаҳри худат кор кунӣ пеши мисол ҳамватанову падару модару мақсад ёру бародар у хуба. баъзе ина масалан патени московский 28 000 26 000 да мегирӣ. худат равӣ гирӣ ба шарте дар Русия. Подмоскови 30 000 то 35 000 рафта баробар 30-35 000 ки меёвад. мисол кор ки набоша айҷа муфти гапо мерай кор кунӣ бо 30-35 000 дар кор ки мақсад документ кунӣ бозами и ба шарти кори доимӣ ёбӣ. кори доимӣ ҳам масалан маошаш бояд ай 2500 мисол боло боша ки 2500 урусӣ боло боша ки мисол ҳам хӯрданта ҳам масалан ҷои хобу ҳам документа покриват кина бо ягон чи роӣ кунӣ. муҳтарам ҷаноби олӣ, ҳамин соле ки ман дар муҳоҷирати меҳнатӣ кор мекардам ягон дархост намекардам. ҳозир аку рости вазбини бад шудагия мехоҳам ки шумо ёрдам кунед. муҳоҷирое ки мисол ранги маян мисол ҳамаи ҳамин агар бо кор таъмин шаванд бо беҳтарин кор мешавад. ягон коре боша мисол ки 2,5-3 ҳазор сомон боша масалан муҳоҷирота ба фикри ма ки достаточное.